дӯстони азиз салом. Ин бародари мо айни ҳол бошад мошини моро шута истодааст ва ҳозир ки мошиншӯиро ки тамом кард насиб бошад мо ба шумо якдун навигарие ки дар ноҳияи бахши дагия рафта нишон медиҳем. ҳозир мо нав дар болои канали пост дидем ҳамон лампочкаҳое ки будан ҳозир бо тамоман дигаргун кардагиянд, яъне навигарӣ бо дигар хешидагияй шурӯъ шудагияй насиб бошад. Центри ноҳияи бахша мо барои бачаҳакое ки бисёр хоҳиш карданд ки ака ҳамин навигариҳои ноҳияи бахша барои мо навор гирифта нишон медиҳед, насиб боша ҳозир рафта мо ана ҳамон болои канали поста як бор дига ба шумо нишон медиҳем ва рафта насиб бошад дар круговой назди кинотеатр да ки агар ҳамон чароғонш гирён боша мо барои шумо навор гирифта нишон медиҳем. Рости бародарони азиз, мо якду маротиба вақте ки рафтем ана ҳамон чароғонкунии круговой хомӯш кардагӣ буд. Ба ҳамин хотир мо дар навори шоми бахш ва ҷо карда натонистем. Хай насиб боша бародаро ӯз мерем, иншоалло гирён боша мо барои шумо нишон медиҳем. Пас моро интизор бошед, мо меравем. Бародарони азиз, хай ин кӯчаро медонем ки кӯчаи централни чароғонкардагиай дар назди ҳамон навиштаҷоти I love you. вақте мо аз ин ҷа дидем хеле хушрӯ тофтак, мо хостем ки инҷара як бор дига аз ин тараф ба шумо навор гирифта нишон диҳем ва баъдан мерем анамон копрока круговая нишон медиҳем. нигоҳ кунем бародаро, тамошо кунем, ҳаловат барин ва он нафароне ки хостанд ки мо барои мавод таҳия созем, ин барои шумо аст бародаро, барое ки барои мо нависонданд ки ака ҳамон ҷойҳои зебои ноҳияро гирифта барои мо навор карда нишон диҳем. бахусус бачаҳакое ки дар Федератсияи Россия қарор доранд. худованд нигаҳдортон боша. иншоалло бо баррусҳои нек бармегардем. ҳай бародарони азиз, инҷашам дидагӣ ҳастен назди заправкаи Фароз. ин заправка нав шуда шудагиай. айни ҳол заправка бензини 95 сомону 50 дирам, бензин 95 сомон, солярка 6 сомону 80 дирам, газ абини бардар чихе арзон, хай 2 сомону 50 дирам. боз мо нав заправка кардем. аҷоиб аст ки 50 сом да мезани 20 литр газ мешава, як ҳафта хариб мегарди. инам барои ронандаҳо як муддат хуб шидагиай бародаро. дӯстони азиз, ана акнун мо дар болои канали пост наздик шидесем. шумо дидесен пеш вақт чихе ки лампочкаҳои зарду сафед буданд. айни ҳол нигоҳ кунед ду пара лампочкаҳои кабуд задиянд, чихе фасон шудагӣ. мо камтара саросимаине ки барои шумо навор гирифтесем. нигоҳ кунед чихел аҷоиб. бовар кунед як навигарӣ хеле аҷоиб шудагиай. аз шаҳри Душанбе ягон майда фарқш намекунӣ. насиб боша ҳозир рост ҳайш мекунем круговой мебинем як бор дига. иншоалло мо рости аз 3-4 боре ки рафтем куштагӣ буд, натонистем мо наворбардорӣ карда барои шумо нишон дода. ӯ вақте ки мо рафтем рости набуд, вақте мо ба ҳамин хотир натонистем ки дар наворои шоми вахш ҷош кунем. ана акнун худо хоҳад насиб боша ҳозир рост мерем круговоя мебинем. рости вақте ки мо як-ду шаб пештар дида будем чӣ қадар круговой фасон шудагӣ буд, гирдвана ҳама гирён, хушрӯ, кинотеатр задагӣ, калон. ина ҳозир даромадгоҳи ноҳияро мебинем. тарафи роста бародаро аҳамият диҳед, бо як навигарии нав кардест. яъне ина нигоҳ кунед ҳамин рӯз сохтагӣ, ҳамин рӯзона нигоҳ кунед бародар чихе хушрӯ шудагӣ. ира ин ҳамин рӯз сохтанд. ҳозир бо вафкум давом дорад, плакат доранд, бачаҳако кор кардесанд. насиб боша навигарии нави наваи бо саҳар худо хоҳад мебинем чихе хушрӯ мешава. ҳай бачаҳако кор кардесанд, обод кардесанд. навигарӣ хеле хушрӯ шудагиай дар ноҳияи бахш. хеле пешравиҳо ҳаст бародаро. рости вақте ки хоҳиш кардем шумо аз мо ки ака ҳамин ҷоҳои фасони ноҳияро ба мо навор гирифта пешниҳод кунед. ноҳияи бахш ҳама ҷош хушрӯ шудагиай бародаро. хеле бо дастгириҳои соҳибкорон, бо дастгириҳои роҳбарияти ноҳия, ҳукумати ҷумҳурӣ тинҷиву оромии сарзамин аст ки ин қадар ободонӣ. мисол пеш вақт ноҳияи бахш медаромадем, мегуфтанд ки ба пеш светофора биё. пас мо медонистем ки як светофор доштем дар чораҳа буд.
ози светофор мега, баъд мегӯянд ки ба кадом светофора биёем. пас инамо бу дуние ки мо қариб 8-10 та светофори рақамӣ дорем. аз даромадгоҳи ноҳия то ба тарафи колхозу то ба тарафи диюм светофорҳо ҳама кор кардаиста рақамӣ. хай бародаро оз мерем насиб боша. мо рости ин кара тасмим гирифтем ки пурра зинда сабт карда сухан карда то ба назди круговоя бирем. бисёр бародарон хоҳиш карданд ки аз мо ки ҳамин ноҳияи вахша бо якду пешниҳодҳои дигар омад ки бародар пикет ҳам як навор бигирем барои мо пешниҳод кунем. хай пикет рости ҳамон хел пикетай унҷа навигарӣ каме дар кам хай ҳамон калонкаҳошон мондагӣ ҳозира хай вазъият ахтон медонем бародаро. худованд ҳамаро дар паноҳи исматиш нигоҳ бидора. ин вирусе ки ҳаст худованд аз рӯи олам ба наздикӣ бардошташ кунаву боз ҳамин хел мо мисли пештара рақсу бозиҳову тӯш шава. и бародарам нарушение кардесай камтар тинҷу оромиёша бо ҳамин хел рақсу бозии туёша туёрам рости ёд кардем. иншоалло бародаро сабр кандако тоқат кандако мардум ба паника нарафта. ин ҳама гузаранда. мо мардуми тоҷик иммунитети баланд дорем. ана бо кӯчаи синни круговой мерафтагӣ наздикии петачок хайна навигариш нами худаш маълум аст. ду тараф чароғон кардагӣ рангу бор ҳаст. ба фикрам бародаро анами светофор сифравоиш бисёр мондагии секундаш мо қонуна риоя мекунем, сирх намегзарем. 19 17 16 аллакай 15 сония пас мо инрара мегзарем. и бо светофоре ки то қарби круговой озе анҷа круговой да худша мерем насиб боша. бародарон мо аз дур дидесем ба фикрам бо ҳамон круговой киштагӣ аламшко ё рӯзӣ надорем бародаро. чӣ хеле ки чанд дафъа пеш мо омада будем гирён буд. бой нахостем барои шумо бо як навигари дигарро пешниҳод кунем. ина бародаро як бор бубинед шумо хутон акай наворбардор биёмро як бор пеш биёрем бародарам хича бубинанд. оз мо як нишон тем рости киштагӣ ай оз мо нишон медиҳем барои шумо светош киштагӣ ай бародаро. мо чанд бор омадем нами гирда лампочка задагӣ гирдуваги то мехӯра хушрӯай хай ҳамон кинотеатрай. ин ҳамин лампочка нами телевизори калоне ки мебинем торикӣ кардесан намҷа телевизор айам худаш калон 3/2 телевизори калони хушрӯ нишон медод. хай адрӯз омадем киштагӣ ай. хай насиб бародаро иншоалло худо хоҳад мо барои шумо мавод тайёр мекунем.